салом ба кулли мухлисону ҳаводорони сершумори Барселона. Дар маросими қуръакашии Лигаи Аврупо рақиби Барселона дастаи Наполи гардид. Гуфта намешавад мабудо агар Барселона ғолиби Лигаи Аврупо гардад ва ПСЖ бошад ғолиби Лигаи Чемпионҳо, барои суперҷоми УЕФА ПСЖ бо Барселона рақобат хоҳад кард ва ин рӯзи фаромӯшнашаванда барои Месси ва мухлисони Барселона хоҳад буд. Акнун мегузарем ба хабарҳои муҳим. Ҳамлагари дастаи Залцбург Карим Адиями хабарҳои гузаришашро ба дастаи Барселона расман шарҳ дод. Сармураббии Барселона хави баъди мусовӣ бо Осасуна ду футболбози калидии дастаро танқид кард. Дирӯз президенти Барселона Жоан Лапорта бо агенти маъруф Мино Райола доираи трансфери Холланд мулоқот намудааст. Ҳамлагари бетолеи Барселона Серхио Агюэро ба наздикӣ расман карьерашро хотима мебахшад. Ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза. бисёриҳо фикр мекунанд ки бозиҳои навбатиро рӯзи шанбе якшанбе бояд интизор шавем, аммо хато мекунанд, зеро аллакай имрӯз Премер-лигаи Англия бо Бундеслига бармегардад ва баъди якчанд соат Барселона бозии дӯстдорона бо Бока Хуниорс мегузаронад. Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди BARSATG. ҳамаи маълумотҳо дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳамлагари Залцбург Карим Адиями дар бораи хабарҳои гузаришаш ба Барселона чунин гуфт: Барселона яке аз беҳтарин дастаҳои ҷаҳон ба шумор меравад ва ман ифтихор мекунам ки диққати онҳоро ба худ ҷалб намудам. Албатта ки ман худро ҳамчун бозингари Барселона тасаввур карда метавонам ва агар замоне фаро расад ки ман дар касбам хони дигаргуниҳо шавам, Барселона бароям дар ҷои аввал қарор мегирад. Интизор мешавем ки дар оянда чӣ рух медиҳад, гуфт Адиями. Тибқи хабарҳои охир Барселона ҳамлагари нав ҷустуҷӯ дорад ва агар гузариши Холланд амалӣ нагардад, Карим ивазкунандаи трансфери ӯ маҳсуб мешавад. Барселона оҷилан ба ҳамлагари нав ниёз дорад, зеро ояндаи Агюэро Холланд зери суол қарор дорад ва Люк де Йонг бошад дар Барселона айни замон ба хотири зебаш майдондорӣ мекунад. Мартин Брейтвейтро низ фаромӯш намекунем ва овардани ҳамлагари нав маҳз барои он аст ки ҳамлагарони мисли Брейтвейту Люк де Йонгро фаромӯш карда тавонем. Мемфис Депай низ он чизеро ки дар аз даста аз ӯ интизор буданд нишон дода натавонист ва ҷавон будани Карим Адиями барои мутобиқ шудан бо дигар бозингарони ҷавони даста айни муддаост. хави баъди мусовӣ бо Осасуна дар Ла Лига ду футболбози калидии худро танқид кардааст. Гап дар бораи дарвозабон Тер Штеген ва муҳофизатгари марказӣ Френки де Йонг меравад ки баъди бозӣ аз формаи варзишии онҳо сахт норозӣ шуда ба онҳо гуфтааст ки хайрат дар дастаи мо Гави, Нико ва Абде Эзалзулӣ вуҷуд доранд ва бозии пасти онҳоро чунин бозингарони ҷавон ҷуброн менамоянд. хави дуруст қайд намудааст ки хайрат дар даста Нико, Гави ва Абде вуҷуд дорад, зеро ин се бозингар агар намебуданд шояд Барселона аз Осасуна мағлуб мешуд, аммо ин маънои онро надорад ки хави дигар ба Тер Штеген ё ки Френки де Йонг эътимод надорад. Баръакс, ин ду футболбозро бозингарони калидии худ мешуморад ва ба ҷои он ки онҳо ибрати хуб нишон диҳанд ба бозингарони ҷавон бо сатҳи баланди бозиашон, ин ибратро худи бозингарони ҷавон ба онҳо нишон дода истодааст. Дар дастае ки беҳтарин бозингаронашон талабаҳои мактаб ва кӯдакони 17-18 сола беҳтаринанд, ветеранҳои даста бояд ба таври автоматӣ танқид шаванд. Дирӯз президенти Барселона Жоан Лапорта бо яке аз маъруфтарин агенти футболии ҷаҳон Мино Райола мулоқот анҷом дод. Масъалаи муҳими муҳокимаи онҳо трансфери Эрлинг Холланд буд ва илова бар ин доираи трансфери Пол Погба низ Лапорта ба Райола пешниҳодҳои худро кардааст. Тибқи хабарҳо Лапорта ба Райола кафолат додааст ки Барселона имкони молӣ ба имзо расонидани Эрлинг Холландро пайдо мекунад, вале худи Райола бояд мукофотпулиашро барои ин трансфер ба қадри кофӣ ихтисор намояд. муносибатҳои хуби Лапорта бо Райола аз он дарак медиҳад ки барои гузариши Эрлинг Холланд ба Барселона ҳоло ҳам умед ҳаст, бо вуҷуди он ки Барса ҳоло дар Лигаи Аврупо баромад мекунад, вале ваъда додани Лапорта ки маблағи ба имзо расонидани Холландро пайдо мекунад мисли хариду фурӯши муштарӣ бо фурӯшанда дар бозори Корвон менамояд ки фурӯшанда савол медиҳад ки ака 1 соат шид мехарӣ ё ин ки не. Харидани мо кӯиқа тамошо кунам аввал беҳад бород хушрӯ метова. Хай акума бурам дига ҷора бинам арзон наёфтам, меом айхудат мехарам. Ҳамин хене дӯстон.
васоити ахбори оммаи Испания хабар медиҳанд, ки ҳамлагари Барселона Серхио Агюэро рӯзи 15 декабр расман хотима бахшидани карьерашро дар маросими махсуси бахшида ба худи ӯ эълон менамояд. Рӯзи 30 октябр дар бозӣ бо Алавес Агюэро дар майдон афтид ва натавонист ки то охири бозӣ майдондорӣ кунад ва баъдан ташхиси тиббии мариз будани дили ӯро нишон дод. Чанд ҳафта пеш собиқ ҳамдастаи Агюэро Самир Насрӣ дар мусоҳибаи худ хабар дода буд, ки Агюэро бо навиштани паёмак ба ӯ гуфтааст, ки дигар имкони карьерашро давом доданро надорад. боиси таассуф аст, ки чунин ҳамлагари нотакрор карьерашро бо сабаби вазъи саломатӣ хотима мебахшад. тамоми мухлисони Барселона умедвор буданд, ки Агюэро ҷои Луис Суарезро мегирад ва дар ҳар мавсим на камтар аз 20-25 гол мезанад. орзуи ӯ дар Барселона бо Месси бозӣ кардан буд, аммо на бо Месси бозӣ кард ва на дар Барселона. аммо голи задаи ӯ ба дарвозаи рақиби асосии Барса Реал Мадрид дар дили мухлисон ҳамеша мемонад. яке аз беҳтарин ҳамлагарони 10 солаи охир дар Барселона футболро тарк менамояд. хеле хуб аст, ки пеш аз равзанаи трансфери зимистона ин хабар эълон мегардад, зеро дар моҳи январ Барселона имкони ивазкунандаи ӯро пайдо кардан дорад. ин буд хабарҳои муҳими рӯз барои шумо дӯстон. дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TGро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.